24 ноябри соли ҷорӣ бахшида ба рӯзи парчами миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳраки Навободи ноҳияи Рашт аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Бобоҷонов Абдураҳим толори варзишӣ сохта ба истифода дода шуд. кушодашавии расмӣ бо иштироки раиси ноҳияи Рашт, узви маҷлиси миллӣ, маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Муқимӣ Раҳимҷон Набизода ва падари Абдураҳим Бобоҷонов Муҳиб ва дигар намояндагони ҳукумати ноҳияи Рашт гузаронида шуд. ногуфта намонад ки чунин ободкориҳову созандагӣ дар байни соҳибкорони ватанӣ анъана шудааст, албатта ки аз сиёсати пешгирифтаи бунёдкоронаи пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. боиси ифтихор ва сарбаландии мардуми ин диёр аст ки аз байни ҷавонони минтақаи раштонзамин, ҷавони оқилу кордон ва пурлаёқат, соҳибкори муваффақ, бародари азизу арҷманд Раҳимҷон Бобоҷонов, ки таҳти сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат, дастуру супоришҳо ва ҳидоятҳои пешвои муаззами миллатро сармашқи кори худ карда, имрӯзҳо барои ободии диёр, ободии ватан, Тоҷикистони азизамон хеле кӯшишу заҳматҳои софдилонаву содиқона карда истодааст. ҳамаи мову шумо шоҳиди он гардидем ки имрӯз бахшида ба рӯзи парчами миллии ҷумҳурии Тоҷикистон толори варзишие дар яке аз деҳаҳои дурдаст ҷамоати шаҳраки Навободи ноҳияи Рашт як толори варзишие ба варзишгарон, насли ҷавони ватани азизамон тӯҳфа карданд. албатта мо ин лаҳза ба эшон ибрози ташаккур мегӯем. воқеан ҳам дар симои ин марди асил, ин марди шариф ва ҳамо риёӣ фазилатҳои хуби инсонӣ аз ҷумлаи ростиву ростқавлӣ, некиву накӯкорӣ, меҳру муҳаббати соф, мардонагӣ, зиракӣ, ҳаққиву ҳалолкорӣ ва дигар масъалаҳои муҳимтарин ба ахлоқи поки инсон дахлдоштаро мо мебинем. якҷаҳон ташаккур ба ҳамин хел ҷавонмардони шуҷои ватан ки баҳри ободию шукуфон гардонидани кишвари азизамон саҳми босазое мегузоранд. ва ин лаҳза мо бо боварии комил гуфта метавонем ки ин тифлакон, ин ҷавононе ки варзишгароне ки имрӯз дар ин толор зиёда аз 200 нафар ҷалб гардидаанд, дар оянда парчамбардори ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳад гашт. сарбаланду саодатманд бошед. як бори дигар ибрози ташаккур мекунем аз номи мардуми шарифи шаҳраки Навобод ба анмин соҳибкори муваффақ Раҳимҷон Бобоҷонов. як ҷаҳон ташаккур ба шумо.